ассалому алайкум дӯстон, мардум тамошобинои канали Агентс ва ТВ. Имрӯз 29 марти 2026 сол навори хонаҳои арзон. Дӯстон, бовар кунед, ҳамирӯза навор аз дигар наворҳо гарини фарқият дорад, чунки хонаҳои зур беҳтарин хонаҳо ҳастанд, ки навор кардем, монтаж кардем, ҷобаҷо кардему пешниҳодтон кардем. Шумо тамошо кунед дӯстон азиза. Ҳамин кадом хонае ки маъқултон мешавад, аз умми канали мо метонен муроҷиат кунед, бо иншоалло модда хубай баша азиз. хонаҳо пашти ҳамаш арзонаканд. Баъдан барои қабули реклама чизе ки ҳастай, мақсад чизе ки барои реклама дорен, хоҳиши дар кӯтоҳтарин муддат савдо кардан дорен, метонен дар WhatsApp муроҷиат бикунед. Навора шурӯъ мекунем, тоғи тамошо кунен. ҳамин видеода бачаҳо лайк монен, дар ҳамин канали мо подписатсия кунен. Лайкҳои шумо сабаби тобраи наворҳои бачаҳо азиз. Навора шурӯъ мекунем то охир ҳамаи хона тамошо кунед. Худо хоҳад беҳтарин хонаҳои баҳри шумо. ҳамин телеграм канал хушруд дастгир кунед бачаҳо азиз. ва дӯстон азиз, кадометон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. Дураи ватан ҳастен. Саудо ТВ телеграм канал шудааги бачаҳо азиз, силкаш дар ами таги комментария. Ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. Силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстон азиз, хонаи назди ҳавлигӣ рӯй кардан дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз дар Ганҷрезай 2.5 сотиқ замин дора ва 2 дар хона дора. Коридор дора, кухни дора. Гирдаш маҳкамай. Соҳибул мега сум дар корай, ами кадоме ки мегира, хай шояд ки масяки ам дарвозаш ҳам када битем бачако азиз. 240,000 сомон дарвоза мечаспонем, метем. об дора, свет дора, шароитҳои беҳтарини зиндагӣ дора. Мақсад сум нозим 240,000 сомонӣ иншоалло бо арзон мешава. Аз уми канали мо ба дили пар муроҷиат бикунем. Территорияи Уртабуз бачаҳо азиз гарини обод шидасай, чунки хайраҳо асфал, об, свет, мактаб ҳама тарафа ами шароитош зур шесай. Пака нархҳо арзонтаракай. Ягон дисем пас и тарафода бовар кунед, нархҳоро дига умуман гап зада намешавад дӯстон азиз. Марамат маслиҳат карда бигиренаш. дӯстон азиз, хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Қумсангир дар Ҷайҳун 2 сотиқи замин дора, 3 дар хона дора ва як магазинам дора, обам дора, светам дора, ҳуҷҷатам дора. Нархаш бо маслиҳатай. Нархи созай бачако, медонед, бовар кунед, нархи беҳтаринай. хуб, 2 рақам рӯи экрани шумо маълумоти праша бигирен. Кадометон шавқу ҳаваси магазин кунӣ дорен, яъне ки бизнесменида ҳавас дорен. хуб, бизнеси иншоалло ки суннати пайғамбарай, ами савдо худаш. хулоса дӯстон, кадометон ами тарафо ноҳияи Қумсангир, Ҷайҳун хона лозимтонай, бо нархи дастрас маслиҳат карда бигиренаш. 3 дар хона, 2 сотиқ замин, 1 тайга магазинам дора бачаҳо азиз. ва дӯстон, боз квартираи фурӯшӣ дар ҳамин дом қарор дора. нигоҳ кунед ака, духонага квартира дар этажи 8 бо масоҳати 55 квадрат, 641,000 сомон. Душанбе 112 микрорайон. 2 рақам телефон рӯи экрани шумо дӯстон азиз. агентствоҳо мега илтимос нороҳат мо накунен. хонаи фурӯшӣ бо ремонти замонавӣ. хона мега 2 ҳуҷрага буда, бо ҳамаи яъне ки бо ҳаҷми масоҳати 55 метри квадратира ташкил метавонад азиза. кадометон дар лозим боша, агар далши маълумотша занг бизанед бигирен азиз. бо тамоми санъатш дар этажи 8 духонага 55 метри квадрати бартар азиз. дӯстон азиз, боз равон кардан хона ва бо замини калон дар Московский област, город Чехов, 12 сотиқ замин, 2 дар хона. нарха бинен 2 миллион 300,000 рубл бо муомила дорад дӯстон азиз. алиши бо хонае ки хуб дар ваҳдат, дар Душанбе боша, хонаҳай, квартираҳай боша, алиш мекунем. мега мактабаш, садикаш, магазинаш 2 километр дурае.
ҳуҷҷатош тайёрай. Дар ҳаминҷа метавонед регистратсия ҳам бикунед бача азиза. ҳуҷҷатои тайёр регистратсия мешава. Московский област, город Чехов. Маълумоти пурраша зангза бигиред. дӯстони азиз, боз квартираи фурӯшӣ нигоҳ кунед. дуҳуҷрага квартира дар этажи 4 бо масоҳати 72 квадрат. 72 квадрат метр дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ. Дар Душанбе 374 000 сомон. Ана проектш бача азиз. нигоҳ кунед домура. яъне ки блок ба блок тақсим кардагӣ проекти фасон хушрӯ замонавӣ. яъне ки 374 000 боз далши маълумотша занг бизанед, хитом масъя кунед. чунки ҳамин қадр маълумот будар аст бача азиз. дӯстони азиз, мототсикли фурӯшӣ равон кардан ки дар ноҳияи Хуросонай, деҳаи Чорбоғда қарор дорад, шаҳри Бохтар, Қурғонтепа. 14 000 сомон нархаш, солаш 2022. Бензини холиай. WhatsApp рӯи экрани шумо. Пробег 5000 километр. Утилизатсия надорад. номрои Россия қатъӣ гаштестай, ҳама ҳуҷҷатҳо ҳастай. барои оформид кардан 100%. ягон дефект надорад. бензини холӣ, сайсаяни пачка. ина дӯстон марҳамат бо далши маълумотша зангза бигиред. 14 000 сомон бовар кунед, гарини нархи зур дӯстон азиз. дӯстони азиз, замини равон кардан, замини фурӯшӣ дар город Клин, посёлок Аквамаринда қарор дорад. 3 500 000 рубл. замини фурӯшӣ бо якчанд дар хонаҳо. 11 сотиқ замин дорад дӯстони азиз. нигоҳ кунед. 11 сотиқ замин. ҳуҷҷатош 100% регистратсия мешавад, зиндагӣ мешавад када, сертификат диск дорад. ба номи Худамон дӯстони азиз кадагӣ. мактаб Садиқ 1 километр дур. постоянни газ ҳаст, нагзаранда. варианти алишӣ квартира дар Душанбе, Хуҷанд, Панҷакент. мошин қатъиям алиш мешавад. болоиш пул бута. остановка 50 метр то электричка. дӯстони азиз, маълумоти пурраша бигиред. 3.5 миллион рубл. 11 сотиқ замин бо якчанд дар хона занг бизанед. дӯстони азиз, якта магазин равон кардан, обши магазин ки бинед дар лаби роҳи Калон қарор дорад. обши 5 ҳуҷра ҳай дӯстон. бовар кунед, беҳад удобни, беҳад зур барои бизнес кардан варианти беҳтарин ай. дар ҳами пеши ҳами магазин дӯстон об астае ки 24 соат. ҳавли стяжка, склад дорад. хуб, лаби роҳи Калон дар шаҳри Бохтар дар ноҳияи Вахш бозорчаи Кирофи 1 аст ку дӯстон. ана ҳамиҷа қарор дорад. обши 5 дона, 5 ҳуҷрага ҳай. яъне ки 5 то магазинам бигем хато намекунем. мактаб наздикиштай, масҷид, Садиқ, бозору беморхона, аптека, ҷамоат ҳамаш ҳастай дӯстон. раҳи Калондай, ҳами пеши трассаи Калондай дилисан қарор дорад дӯстон азиза. ҷои серодам, пуродам наздикии мактаб. хулоса вақте ки магазин мекунен, аптека мекунен, ягон склад мекунен, ягон сехи дузандагӣ мекунен, беҳад ҷош ҷои зурай
мега ки 550,000 сум мегум, бо арзонаш мекунам, иншоалло муомила дора. дӯстони азиз, кадометон дар лозимаи ҳамин шахсияда хай сум дар кор, ба ҳамин хотир хитон медонем ки дар ин давру замони ҳозир нарх наво гарини қиматай, ин шахсият арзонтар мон ки ҳамин савдошо камбудӣ ҳал шава. хеле ҳолатҳо дӯстон бисёр мешава. кадометон дар лозимаи Киров 1 адреса гӯш кунед, шаҳри Бухтар, ноҳияи Вахш, бозорчаи Киров 1. аз бозори Ҳоҷи Шариф ҳамин 2 ё ки 3 километр роҳ масофа дорад. дуруи ҳам қадарай. ду рақам дастии WhatsApp рӯи экрани шумо, аз уми канали мо дӯстон муроҷиат кунед, иншоалло ки бо муомилаи состон мекунам. бовар кунед, ягонташа метавонед сехи дӯзандагӣ, як хонаша аптека кунед, якташа магазин кунед, якташа мисол ягон хулоса барои бизнес удобни, беҳад удобни зур кардагиай далши маълумотша занг зад бигиред. 550,000 сомон боз арзон мешава. аз уми канали мо муроҷиат кунед. ҳамин навор да лайк монед, дар ҳамин канал подписатсия кунед ки ҳамин навори мо тоб рава, магазин савдо шава. квартираи фурӯшӣ бардор азиз, як ҳуҷрага квартира дар этажи дуюм бо масоҳати 35 метри квадратӣ дар Душанбе дар 63 микрорайон қарор дорад. 430,000 сомон. 35 метри квадратӣ дар 63 микрорайон. рақамашо рӯи экрани шумо. квартира бо тамоми санъаташ, ремонтот дараҷаи олӣ, кухнӣ, ҳоҷатхона, хоббания, ина таги дом дӯстон. беҳад местаи зурай, яъне ки тенҷака дӯстон азиз. этажи дуюм гараж точка 35 квадрат 430,000 сомон. далши маълумот занг бизанед. ва дӯстон азиз, боз хонаи фурӯшӣ равон кардан ки дуэтажа ҳай 246 квадрат 2 этаж 83 сотиқ замин дар Казан, Татаристанда қарор дорад. хуб, дар даруни район ай нархаш 4 миллион 2 этаж, як этажаш 2 миллион бача азиз мешава. як этажа фурӯхта мешавад 2 миллион, 2 этажаш 4 миллион деревни нест бача азиз. яъне ки дар дохили райони мактаби Садиқ Балнисаи Калон дора. магазини ино дӯстон Садиқ банк ҳастай. документ, мои документ ҳастай азиз. документошам ҳамаш туғрияй дар номи хидмат мега. об дар даруни участка, газам дора. хуб, нархаш 4 миллион 2 этаж, 2 миллион 1 этаж бача азиз. маълумоти пираша занг занед. ва дӯстон, боз хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар ноҳияи рӯдакӣ деҳаи Иттифоқ, ҷамоати Лоҳур, 2 хона 5 сотиқ замин 330,000 сомонӣ. тарафи Мошинбозор, Калидор, Бания, подвали 10 метра 3 сотиқ замин 100 квадрат. хона навай, ремонти нав, нимиш палавина семенблок, палавинаш лой блок. мактаб ҳаст, беморхона ҳаст, масҷид ҳаст, ҳуҷҷатош ҳастай, ремонт навай, кредит намешава. хуб, маълумоти пураша дӯстон занг зад бигиринаш. 330,000 сомонӣ. ва дӯстон азиз, боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи рӯдакӣ Истиқлол 1 гардиши фабрика, духонага масоҳати 45 квадрат, доми 8 этаж дар 6 этаж хона қарор дорад. 470,000 сомон нарх дорад. лифт дорад, мардум зиндагӣ дорад, об дорад, свет дорад доимӣ. доми кирпични, духона, зал 6.5 ба 3.20, спални 3 ба 3, кухни 2 ба 2, ваннаву ҳоҷатхона отдельни. калидорш 5.5, Садиқ масҷид коллеҷ наздикай.
канечкаи автобуси 27 маршрути 41 45 48 пеши дом мегзара. далши маълумот занг бизанед 470 000 сомонӣ. дӯстон азиз, боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар этажи чорум бо масоҳати 56 метри квадратӣ дар ноҳияи Сино дар шаҳри Душанбе. 570 000 сомонӣ. телефону экрани шумо занг бизанед. мега ки 570 000 мегем, бо иншоалло муомила дора. 56 квадрат дуҳуҷрага этажи чорум дар ноҳияи Сино дар Душанбе қарор дора. кадомитон лозимай метонен одаме ки лозимшонай дар рақамо занг занен ё ки ватсап нависен, далши маълумоти пурраша мефаҳмона бача азиз. ҳамин мошин дӯстон арзон буд. дар ахир мондем кадоме ки мегира ошашава. лада виста шаҳри уфада қарор дора. солаш бошад 2019. гази бензина, мотори 1.6, коробка механика, 750 000 рубл. ҳуҷҷатҳои 100%. ду рақам дастӣ ватсап рӯи экрани шумо. қадду қомат бинед. мордаш нав, ҳолати нахаду, 106 лошадини сила мега. пробег 300 км плюс. алишам мешава ба мошине ки соли 2018 боло бошад, дар Душанбе бошад, рӯксона бошад, агар ё ки алиши ба якхонага дар Душанбе бохтар Калхозобод. дӯстон, навор тамом шид. чизе буд ҳамаша навортон кардам. ҳами канали асосии мо Саудо ТВ ҳай. бо Саудо ТВ ҳам дорем. тикток, телеграми, инстаграм бо номи Саудо ТВ ҳам аст. азиз, барои реклама дар ватсап муроҷиат кунед. дар любой сайт реклама мекунем. ҳаракат карда ба зудӣ мефурӯшем. телеграм каналам як дастгирӣ кунед бача азиз. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. дураи ватан ҳастен. Саудо ТВ телеграм канал шудаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед.